соли 2025 барои Федератсияи Теквондо ВТИ Тоҷикистон соли пурбарору амалишавии нақшаҳо ба ҳисоб меравад. роҳбарият ва ҳайати мураббиён бо кори пурсамари хеш тавонистанд аз як қатор мусобиқаҳои расмӣ дастовардҳои бузургро ба даст биёранд. аз ин лиҳоз мо дар ин нашри барнома тасмим гирифтем ки як рӯз бо теквондочиён бошем ва пиромуни муваффақиятҳояшон қисса кунем. соли равон соли 2025 варзишкорони теквондочии тоҷик хеле ба дастовардҳои хуб ноил гаштанд. ин ҳам гувоҳи он аст ки роҳбарияти федератсия хеле назари хеле хубтар ба варзишгарон дода истодааст ва кӯшиш карда истодааст ки варзишгарон бо тамоми шароитҳое ки барои омода шудани ба мусобиқаҳои на танҳо дохилӣ балки байналмилалӣ ва ҷаҳонӣ омодагии хуб бинанд ва варзишгарон имкон пайдо карданд ки дар машқҳои тайёрии тамринҳои тайёрие ки дар аз ҳудуди ҷумҳурӣ берун иштирок варзанд ва маҳорати варзишии худро хубтар ва беҳтар сайқал диҳанд. айни замон варзишгарони кӯшиш кардем, роҳбарияти федератсия кӯшиш кард ки як чеҳраҳои нави теквондоро, варзишгарони нави теквондоро дар соли 25 аз минтақаҳо, аз худи дохили ҷумҳурии Тоҷикистон пайдо кунад ва онҳоро барои мусобиқаҳои байналмилалӣ ва ҷаҳонӣ сафарбар намояд. бале чемпионати осиё миёни ҷавонону наврасон, бозиҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил, чемпионати кушоди осиё миёни бузургсолон ва севумин бозиҳои осиёи наврасон дар соли ҷорӣ аз чорабиниҳои муҳиме ба шумор мераванд ки теквондочиёни мо ҳунари арзанда нишон дода ба хазинаи дастовардҳои варзиши меҳан нишону ҷоизаҳои нав ворид карданд. дар ин миён дар якчанд мусобиқаҳои сатҳи минтақавӣ низ мунтахабҳои мо ширкат карданд. аз аввали сол мо дар се мусобиқаи байналмилалӣ иштирок намудем дар давлати Ӯзбекистон ва ин мусобиқаҳо ба мо нишон дод ки дастаи якачини ҷавонони мо дар ҳоли рушд мебошад ва мо метавонем ҳаракат кунем ки бар мусобиқаҳои сатҳи осиёвию ҷаҳонӣ баромад кунем. ва баъди ин мусобиқаҳо мо шурӯъ кардем тайёриро ба чемпионати осиё ва ба чемпионати осиё ки дар Малайзия гузашт. мо дастаи қавии ҷавонони Тоҷикистоно фиристондем ва дар он ҷо ду варзишгари мо ҳам хело ҳам хуб баромад кард ва соҳиби ҷойҳои сеюм шуданд. аз 21 июл то 1 августи соли ҷорӣ дар шаҳри Кучинги Малайзия чемпионати осиё миёни наврасону ҷавонон баргузор гардид ки бори нахуст дар таърихи теквондо ВТИ Тоҷик мо дар миёни наврасон натиҷадор шудем. Олия Муродова, наврас духтари меҳан, тавонист ба гирифтани медали биринҷӣ мушарраф шаваду исми худро дар таърихи теквондои олимпии кишвар сабт намояд. албатта ин дастовард натиҷаи чандсолаи мураббиёни тоҷик ба ҳисоб меравад. дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ман иштирок кардам ва не ки дар чемпионати осиё бори аввал ва ман якум духтари наврасон мебошам ки дар чемпионати осиё ҷоизадори сеюм шуд. аз ин дастовар ман хеле хурсандам, вале ман дар толор хеле машқ мекунам. ман кӯшиш мекунам ки боз натиҷаҳо, боз медалҳо ва чемпион шавам ва дар мусобиқаҳои байналмилалӣ аз Тоҷикистон берун осиё мир парчами азизамонро боло бардорам. то идам аз бону духтарон мо наметавонистем медал аз чемпионати осиё биёрем
ин таваҷҷӯҳи зиёде ки ба мо ҳозир ҳаст, мо метавонем ин хел духтароро тамрин дода ва ба ин хел мусобиқаҳо сафарбар намуда ва аз натиҷаи ваё мо хеле хушҳолем. қаблан мо дар чемпионати Осиё 3 медал доштем ва аз наврасон то ҳол ягон медали осиёӣ надоштем ва дар ин мусобиқа яке аз варзишгарони муваффақи мо Муродова Олия тавонист ки дар сер давр ба ҳарифони худ ғолиб шавад ва мутаассифона ба баромадан ба финал ба варзишгари кореёӣ бохт ва вай варзишгар ҷои аввалро гирифт. дар чемпионати осиёи мо зиёда аз 44 давлати осиё аст. бале, баъд аз ин намуди теквондо ҳам дар минтақаи осиёӣ хеле пешрафт ёфтааст, на ин ки дар дигар ҷо. Дар дигар ҷо ҳам хуб бошад ҳам осиё, чунки пайдоиши теквондо ҳам дар осиё аст. Ва дар он ҷо варзишгари мо тавонист ки бо рақибони худ ғолиб биёяд ва ҷоизадори ин чемпионат гардад. ҳамзамон соли ҷорӣ дар чемпионати Осиё миёни ҷавонон Абдуҷафари Баҳодур низ тавонист ҷумҳурии моро ба таври арзанда муаррифӣ кунад ва натиҷаҳои хубро ба даст биёрад. Абдуҷафар дар чемпионати Осиё миёни ҷавонон ба гирифтани нишони биринҷӣ мушарраф гардид. ҳамзамон дар ду мусобиқоти бузурги дигар Абдуҷафари Баҳодур ба гирифтани медалҳои биринҷӣ мушарраф шуд. соли 2025 хеле соли муваффақона буд ки ман дар 3 мусобиқа иштирок намудам ва ҷойҳои хуб гирифтам. Аввалаш ин чемпионати Осиё буд ки дар давлати Малайзия буд. Дуюмаш мусобиқаи ИДМ буд ки дар Озарбойҷон буд. Онҷо ҳам ҷои сеюмро гирифтам ва сеюмаш дар давлати Баҳрейн буд ки бозиҳои осиёӣ буд. Дар онҷо ҳам ҷои сеюмро гирифтам. ҳоло ҳам мо тамрин мекунем, меҳнат мекунем ки натиҷаҳоро хубтар кунем ва бештар кунем. барои мондани нақшаҳои дурусти тамрин ва омода кардани чеҳраҳои лаёқатманд яке аз асоситарин самти фаъолияти мураббиён ба ҳисоб меравад, ки ба ин нуқта таваҷҷӯҳи алоҳида равона мегардад. дар ҳама ҷо агар ки системаи омодагии варзишгарон агар баррасӣ карда нашуда бошад ва дар сатҳи хуб, дар сатҳи олӣ ҷобаҷогузорӣ карда нашуда бошад, варзишгар ина ҳисоб кунем ки тамрини ӯ як бефоидаанд. аз рӯи системаи тайёрӣ ки тамоми ҷаҳон омодагӣ мебинад, айни замон федератсияи теквондо, роҳбарияти федератсияи теквондо кӯшиш карда истодааст ки варзишгарони ба он сатҳи ки варзишгарони хориҷӣ дар давлатҳои хориҷа тамрин мекунанд, варзишгарони мо ба он сатҳ пуррагӣ ҳам набошад, то 80-90% ба онҳо мо ноил гардем. дар сеюмин бозиҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил ки дар кишвари Озарбойҷон баргузор шуд, мунтахаби теквондо ветаи кишвар дар ҳайати 5 нафар сафарбар шуда аввалин шуда дар ин бозиҳо ба гирифтани медалҳо мушарраф шуданд. Нурулло Муродов ва Абдуҷафари Баҳодур медалҳои биринҷиро касб карданд, ки ҳоло ин ҷавонон бо талошу омодагиҳои ҷиддитар мехоҳанд ба майдонҳои боз ҳам бузург бароянд. хушбахтона имрӯз барои ҳар як таи мо варзишгарон шароити хуб муҳайё карда шудааст. ҳар як таи мо бояд хуб талош кунем, ба натиҷаҳои баланд расем ва парчами худро дар сатҳи байналмилалӣ баланд бардорем. натиҷае ки имсол ман ба даст овардам, ин дар бозиҳои ИДМ буд ки дар давлати Озарбойҷон баргузор гардид. мақоми сеюмро ишғол намудам
натиҷаи имсолаи ман он қадар барои ман қаноатбахш нест ва барои он ки ман мехоҳам ки боз ба қуллаҳои баландтар расам дар соҳаи варзиш ва медали олимпиро касб намоям. Барои ин мо бояд аз ҳамаи пастию баландию мушкилиҳо чашма пӯшида бигузарем ва талоши худро бикунем ки боз ба натиҷаи баландтару пурқувваттар бирасем. чун ишора шуд, дастгириҳову ҳавасмандӣ аз ҷониби раиси федератсияи теквондо ветаи тоҷикистон Зайнулло Шарифзода нисбат ба варзишгарон хеле зиёд буда, ин раванд солҳои охир ба сатҳу сифати кор таъсири калон расонидааст. дар баробари дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон имрӯз роҳбарияти федератсияи теквондо ветаи кишвар низ варзишгаронро пайваста ҳавасманд намуда ҷиҳати сафарбар гардидан ба машқҳои дастаҷамъӣ ва иштирок дар сабқатҳои байналмилалӣ ҳамеша мусоидат мекунад. албатта чунин ғамхориву таваҷҷӯҳ боз барои рушди ин риштаи олимпӣ дар тоҷикистон заминаи мустаҳкам мегузорад. солҳои охир дастгирои федератсия хелеам хуб мебошад ки мо метавонем сафарбар шавем ба ин хел мусобиқаҳо, метавонем сафарбар шавем ва ба тамринҳои ҳамбастагӣ ба дигар давлатҳо. шумо ки мебинед мо системаи электронӣ дорем. раиси федератсиони мо хелеам варзишгарони моро хуб дастгирӣ менамояд ва аз ҳама системае ки дар ҷадиди дар ҷаҳон аст мо дар толори варзиш дорем ва аз он истифода мебарем. мунира абдусаломова, иштирокчии бозиҳои олимпии париж, имрӯз якҷо бо дигар варзишгарони ҳайати мунтахаб тамрин намуда барои иштирок дар шашумин бозиҳои ҳамбастагии исломӣ худро омода мекунад. мунира санаи 15 моҳи ҷорӣ ба Арабистони Саудӣ сафар мекунад. дар умум соли ҷорӣ дар миёни калонсолон теквондочиёни мо якчанд маротиба берун аз кишвар сафарбар шуда ҳам касби таҷриба карданд ва ҳам натиҷаҳои гуногунро ба даст оварданд. дар ин сол аз дастаи мунтахаби калонсолон аввалин мусобиқае ки мо ширкат кардем моҳи феврал буд, дар ҷумҳурии исломии покистон буд, дар шаҳри исламободи покистон буд. чемпионати кушоди осиё буд, чорумин чемпионати кушоди осиё буд ки дар онҷо дар чемпионати кушоди осиё метавонанд аз тамоми қурраи замин иштирок аврупо, африко, аз амрико. дар онҷо 2 нафар варзишгар иштирок кард аз мо, Шарипова Бибиоиша ва Абдусаломова Мунира. дар он мусобиқа бонуфуз мо тавонистем 2 медалро ба даст орем. Абдусаломова Мунира медали тиллоро ба даст овард, Шарипова Бибиоиша бошад ҷои сеюмро медали биринҷиро ба даст овард. ки аз пеш мо бозиҳои исломӣ дорем ки дар он ҷо ҳам ки бозиҳои исломиро варзишгаронро аз тарафи ҳам намояндагои осиё ки интихоб кардан, худ онҳо интихоб кардан. мо 6-10 нафарро пешниҳод карда будем, 4 нафар духтару 6 нафар писар. аз он ҷо фақат 2 нафар интихоб шуд. Нурулло Муродов ки дар ҳамон бозиҳои идем ҷои сеюмро гирифта буд ва Абдусаломова Мунира ки дар осиё ҷои аввалро гирифта буд. онро 2 нафарро онҳо интихоб карданд ва ҳамин 2 нафар ба ин мусобиқа сафарбар мегардад. мо аз ин 2 нафар боварии комил дорем ки дар ин мусобиқаи бонуфуз шарафи давлати моро баранд вардошта ва бо медали тилло, медали ҷоизадори ин мусобиқа мисол шуда ба ватан бармегарданд. мо аз ин варзишгарон умеди калон дорем. мо духтарҳо бисёр хурсанд ҳастем ки ба мо чунин толорҳои варзишӣ муҳайё шудааст. омада тамрин мекунем ва ман тӯли 5 сол мешавад ки дар тамрин мекунам ва берун аз тоҷикистонам чанд бор ба мусобиқаҳо иштирок кардам. охирон мусобиқаи ман дар
давлати покистон буд ки дар он ҷо ҷои сеюмро гирифтам. мақсади асосии ман ин аст ки дар оянда дар бозиҳои баландтар иштирок карда медалҳои тиллоро ишғол намоям. ман пеш аз ҳама модарамро миннатдорӣ мекунам ки дар ҳама вақт маро дастгирӣ мекунад ва омада дар тамринҳоям иштирок намуда вақте ки ман дар ягон мусобиқаҳо ҷой мегирам хеле хурсанд мешаванд ва ин рӯҳбаландии ман мебошад ва дар оянда кӯшиш менамоям ки ҳамеша бо медалҳо модари худро хушҳол намоям. охирин натиҷае ки дар риштаи теквондо соли ҷорӣ ба даст омад аз сеюмин бозиҳои осиёии наврасон дар кишвари шоҳигарии Баҳрайн буд. наврасони мо дар ин мусобиқоти бонуфузи қораӣ ширкат намуда дастовардҳои назаррасро соҳиб гардиданд. медали биринҷии Абдуҷафари Баҳодур ва нишони нуқраи Ҷонибек Нигматов барои мураббиён дастоварди арзанда ба ҳисоб меравад. дар сеюмин бозиҳои осиё байни наврасон ки дар давлати Баҳрайн барпо гардид, ман сазовори медали нуқра гардидам. дар ин раванд ман се ҳарифи худамро аз давлатҳои Филиппин, Тайпей, Чин ва Муғулистон мағлуб карда дар финал ва ҳарифи худам аз намояндаи Кореяи Ҷанубӣ шикаст хӯрдам. соли оянда чемпионати ҷаҳон дар Ӯзбекистон ва бозии олимпӣ байни ҷавонон дар Дакар ба нақша гирифта шудааст. аллакай аз ҳозир мо тайёрии хуб дида умедворам ки ман парчами ватанамро дар мусобиқаҳои бонуфуз баланд мебардорам. ва албатта ҳадафи асосии ман иштирок дар бозиҳои олимпӣ ки дар соли 2028 дар Лос-Анҷелес мегузарад мебошад. мо варзишгарон миннатдории худамро ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарами Эмомалӣ Равон ва ба раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ ва ҳамчунин ба президенти Федератсияи теквондои ветаи Тоҷикистон миннатдории худамро мерасонем ки моро ҳамеша дастгирӣ мекунанд ва мо ба мусобиқаҳои байналмилалӣ сафар мекунем. дар ин мусобиқа ду варзишгари мо хеле муваффақона баромад карданд. якташ Абдуҷафари Баҳодур ва дуюмаш Нигматов Ҷонибек. Нигматов Ҷонибек тонист то финал равад ва дар лидери ҳамин сол ки кореоӣ буд ва ҳам чемпиони Осиё шуд ва ҳам се мусобиқаи рейтингиро пайдар ҳам ҷои аввал шуд. мо тавонистем ба он варзишгар хеле ҳам хуб рақобати хуб нишон диҳем ки худи кореоё варзишгари моро таъриф карданд ва фикр накарданд ки мо ба вайо ҳам хеле муҳорибаи сахт нишон медиҳем. ва Абдуҷафари Баҳодур якам сеюм вақте ки сеюм муҳорибаи худро шурӯъ кард, варзишгари ӯ рейтинги яки Осиё буд, варзишгари пурқуввати эронӣ буд ва мо тонистем он варзишгарро мағлуб намоем ва мутаассифона дар ин мусобиқа камеам лат бардошт дасти Абдуҷафар ва ба варзишгари ӯзбек мо бохтем, ҷои сеюмро гирифтем ва мо ин натиҷаи хеле ҳам хуб ба ҳисоб гирифта мешавад ва мо ҳаракат мекунем ки мусобиқа ба мусобиқа ин дастаро қавитар намоем. ҳунарнамои арзандаи Бону Тимирова, парчамбардори ҳайати мунтахаби мо дар сеюмин бозиҳои осиёи наврасон ҳам хеле ҷолибу диданӣ буд. ин гурдофариди тоҷик дар се марҳила ҳарифонашро аз кишварҳои Муғулистон, Омон ва Кореяи Ҷанубӣ шикаст дод, вале барои роҳ ёфтан ба марҳилаи нимниҳоӣ ноком шуд. аммо аз ҷиҳати сатҳу сифати ҳунарнамоӣ Бону Тимирова ҳунари хеле воло дошт. бабинед теквондо сол ба сол тағйир ёфта истодааст ва ҳар як сол як навоварӣ дар теквондо ворид шуда истодааст. баробаре ки тактика ҳаст,
فیزیک است، مثال قدرت شما چخالی گفتین قدرت است. در این باید که بود ورزشکار حتما، من که متخصصی ساحه تکواندو آید به خودم که داور جهانی هستم، از روی نگاه داور گفتنی هستم که ورزشکار زیادتر باید که با قانون، با سیستم الکترونی و داور باید زیادتر اهمیت بده و با اون هماهنگی کرده با اون کار بکنند. جایی هست که مثلا تماشابینا مثلا میبینن میگن که برای چه قدرت خیلی خوب است امتیاز نیست. این برای که سیستم است. سیستم اگر پورا هم سیستم ضربه پوچه حریف با محافظ بدن حریف اگر خوبتر پورا نرسد امتیاز پیدا نمیشه. به خاطر همین سیستم الکترونیکی با واگذاری میکنن زیادتر کوشش کردن در کار که سرعت، دقت، قدرت بعد جابجا کرده از روی این مثال متمتیکی واری باید که رفتار بکنن. бозиҳои ҳамбастагии исломӣ ки ҳамин ҳоло ҷараён дорад, охирин мусобиқот дар соли ҷорӣ барои тайвандочиёни тоҷик ба ҳисоб меравад, ки дар он Нурулло Муродов ва Мунира Абдусаломова ширкат намуда Тоҷикистонро намояндагӣ мекунанд. баъд аз ин бозиҳо дигар тамоми талошу нақшаҳои мураббиён барои соли 2026 равона гардидааст. хело нақшаҳои зиёд дорем барои он ки варзишгарои мо дар соли 2026 ду мусобиқаи муҳим дар 4-солае ки мегузарад, ду мусобиқаи калон дорем. Якеш аз чемпионати ҷаҳон аст ки хушбахтона дар давлати Ӯзбекистон мегузарад ва дуюмаш бозиҳои олимпии ҷавонон ки дар Африка дар Дакар мегузарад. мо тайёрии худро хело ҳам қавӣ мекунем ва кӯшиш мекунем ки дар ин ду мусобиқа соҳиби медал гардем. ما دختران خیلی خرسندیم که در این تالار ما میتونیم مشق کنیم. ما میتونیم در مسابقه اشتراک کنیم و جای بگیریم. اصلا من نقشه کلان من است که من در چمپیونات جهان جا گیرم و پرچم خودمان را بالا بردارم. دستگیری فدراسیون سالهای اخیر خیلی خوب شدگی است برای که ما مسابقه از پیشتر در سال 2 مرتبه 3 مرتبه حاضر باشد 4-5 مرتبه هم دسته بزرگسالان و هم دسته جوانان نیز در مسابقه کلان شرکت میکنند. سال ما از پیش باز سال 2026 مسابقه کلان داریم. خیلی بین کلان سالان مثلا چمپیونات آسیا میشه و بازی آسیا میشه. بین جوانان باشند ما چمپیونات جهان داریم و مسابقه انتخابی برای بازی المپیک جوانان که می شود سال 2026 مسابقه با نفوذ که بلندترین قله برای هر یک ورزشکار این بازی المپیک می باشد. این در پیش داریم. ان شاء الله تیاری خوب میبینم. ورزشکارا خوب نتیجه دادن. همین ورزشکارایی که در بازی آسیایی بین جوانان جا گرفتن همین ورزشکارا با در اونجا مثلا شرکت میکنن. شرف دولت ما رو بلند، پرچم دولت ما رو بلند میبردارن. ба намояндагони теквондо ветаи тоҷик муваффақиятҳои бештарро таманно дорем ва умед бар он мебандем ки соли оянда натиҷаҳо аз ин ҳам бештару хубтар мегарданд.